роҳбарият, кормандон, омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар ҳудуди пойтахт аксияи навбатии ниҳолшинониро баргузор намуданд. дар якҷоягӣ ҳайати омӯзгорону муҳассилини ин муассисаи олии таълимӣ дар талу теппаҳои кӯчаи Исомиддин Соатови ноҳияи Исмоили Сомонӣ беш аз 1200 бех ниҳоли дарахти ҳамешасабзи сӯзанбарг шинониданд. ин иқдом дар доираи нақшаи шинонидани дарахтон дар ҳудуди шаҳри Душанбе дар мавсими ниҳолшинонӣ баҳори соли 2025 ки аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ вобаста ба шинонидани дарахтони ҳамешасабз ва вусъат бахшидани корҳои созандагиву кабудизоркунӣ дар пойтахт тасдиқ гардидааст сурат гирифт. ҳадаф аз баргузор намудани аксияи мазкур ин пеш аз ҳама саҳм гузоштан дар раванди шинонидани дарахтони ҳамешасабз ва корҳои созандагиву кабудизоркунӣ дар пойтахт ва ба ин восита ободу дилписанд намудани ватани маҳбубамон мебошад. ниҳолшинонӣ дар ин гӯшаи пойтахт бо риояи қоидаҳои агротехникӣ анҷом дода шуд. омӯзгорон мегӯянд гузаронидани чунин аксияҳои ниҳолшинонӣ махсусан дар талу теппаҳои наздикии мавзеъҳои аҳолинишин аз манфиат холӣ нест. ба хотири таъмин ва аз хатару офатҳо эмин доштани хонаҳои назди заминҳое ки дар ин ҳолат қарор доранд дарахтҳои сояафкани шинонда истоданд. инчунин ин ташаббус дар доираи ба шаҳри сабз табдил додани шаҳри Душанбе низ роҳандозӣ карда шудааст ва ин албатта иқдоми аввалин нест. мо чандин маротиба шуд ин иқдомро амалӣ намуда истодем ва мин баъд низам кӯшиш мекунем ки ҷиҳати амалӣ намудани ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бобати сарсабзу хуррам гардондани шаҳри Душанбе аз имкониятҳо самаранок истифода бурда дар ободу зебо гаштани шаҳри Душанбе ва хусусан ҷумҳурии Тоҷикистон нақши худро гузошта бошем. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олии мамлакат аз 28 декабри соли 2023 таъкид гардид ки бо назардошти тағйирёбии иқлим ва бо мақсади беҳтар кардани вазъи экологии ҷумҳурӣ инчунин муҳайё намудани шароити ҳарчи беҳтар ва мусоиди зист барои аҳолӣ барномаи мушаххаси давлати оид ба кабудизоркунии мамлакат барои давраи то соли 2040 қабул ва амалӣ карда шавад. дар доираи ин иқдоми ҳукумати ҷумҳурӣ ва ҳаракати ҷумҳуриявии ниҳолшинонӣ аз ҷониби роҳбарият ва омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳи омӯзгорӣ силсилаи иқдомҳои ниҳолшинонӣ баргузор шуда то ин замон ҳам дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва ҳам дар боғи агробиолаборатории донишгоҳ ки дар дараи ромити шаҳри Ваҳдат воқеъ аст зиёда аз 3000 бех ниҳоли дарахтони ороишию мевадиҳанда шинонида шудааст. ёдовар мешавем ки шурӯъ аз моҳи январ то моҳи марти соли равон дар Тоҷикистон ҳаракати ҷумҳуриявии ниҳолшинонӣ эълон гардидааст.